ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент идома доранд. Кормандони маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил низ дар ин раванди ободонӣ ва созандагӣ бетараф нестанд ва имрӯзҳо тадбирҳоро бобати таҷдиду азнавсозӣ бинӯи беморхона ки соли 1991 сохта шуда буд идома дода истоданд. Дар беморхона 5 нафар табибон ва 18 нафар ҳамшираҳои тиб озодакорон ба беморон хизмат мекунанд. Зиёда аз 18 сол аст ки ин беморхона ба таъмири асосӣ ниёз дошт ва имрӯз хушбахтона бо дастгирии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бинои маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил ба пуррагӣ аз таъмири асосӣ баромада истодааст ва он идома дорад. имрӯз бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ дар муассисаи давлатии маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сили шаҳри Панҷакент аз моҳи май инҷониб таъмири капиталӣ оғоз гардидааст. Солҳои тӯлонӣ ки муассиса аз соли 1991 инҷониб сохта беҳисоб дода шудааст, бори аввал ба таъмири капиталӣ фаро гирифта шудааст. зимни суханронӣ директори маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил Бузургмеҳр Аминов ба раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода миннатдорӣ баён намуд. ман шахсан аз номи худам ва аз номи аҳли кормандони муассисаи давлатии маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сили шаҳри Панҷакент миннатдории худро ба раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ мерасонам. ҷавобан ба ин ғамхорӣ мо кӯшиш мекунем ки дар оянда сатҳу сифати хизматрасонии зидди силиро ба аҳолии шаҳри деҳоти Панҷакент хубтару беҳтар гардонем. мо умед мекунем ки рӯзҳои наздик бинои маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил аз таъмири хушсифат мебарояд ва шароитҳои табобат ин ҷо ба куллӣ дар самти мусбат дигар мешавад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Хаём Ҷӯраев аз маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил.